сарояндаи маъруфи тоҷик Фарзонаи Хуршед дар шабакаҳои иҷтимоӣ навори намозгузории духтарчаашро нашр кардааст. Салом бинандагони Хабар Тиҷи, ман Набиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Фарзонаи Хуршед, овозхони саршиносии тоҷик, духтари примадоннаи саҳнаи тоҷик Сурайё Қосимова дар саҳифааш дар Инстаграм навори намозгузории духтарчааш Закияро нашр кардааст. Фарзона аз ин амали духтарчааш бисёр шод шудааст. дӯстони азиз, ин наворро метавонед дар саҳифаи Фарзонаи Хуршед метавонед тамошо кунед дар Инстаграм. аз навор дида мешавад чӣ гуна Закия намоз мегузорад. ӯ дар сар рӯймоли калон ва дар рӯи ҷойнамоз калимаҳоеро талаффуз мекунад. алҳамдулиллоҳ, ба ҳар калимаи Аллоҳ гуфтанаш фарзандам баданам меларзад, мегӯяд Фарзона, ки Аллоҳ ин рӯзҳоро насиби ман кардааст, навиштааст Фарзона. аксари ҳамватнонии сарояндаи тоҷик аз ин амали духтараш истиқбол карда ӯро вафз намуданд. офарин, навиштааст Корбаре. дигаре гуфтааст худо Закияҷонро ба роҳи рост ҳидоят кунад, таманно кардааст дигаре. ёдарас мешавем, ки пештар Фарзонаи Хуршед ва Шабнами Сурайё, овозхонии саршиноси тоҷик, гашту гузорашонро дар пориси шаҳри Кӯлоб дар саҳифаашон нашр карда буданд. шумо чӣ фикр доред, дӯстони азиз, дар бораи ин? хело шодем, ки Фарзонаи Хуршед духтарчааш намоз мехонад ва бояд ҳама мехел шавад, бояд бо ақл шавад, духтароятонро бо ақл калон кунед вай ва ҳеҷ гоҳ дар кӯча нагарданд ва шумо мисли Фарзонаи Хуршед ки тарбия мегирад ки намегирад, ҳатман дар комментария нависед.